ҳамаду салом алейкум бародари азиз, як бори дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд, нархҳои дастрасан. боварӣ дорам ҳар яки шумодан маъқул мешаванд. мошино бародару дастгирии моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якумбор канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шаванд ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ба фурӯш гузоранд, марҳамат дар рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародарон миннат дорем. фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯзаи мо ҳаст Daewoo Nexika. Соли барориш 1995. кузуфи седан, ранг бошад сафед, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин 100% мега ягон дар надорад, фақат ҳуҷҷат надорад. тамом 4 баллони нав дорад. моторша нав кардагем. срочно фурӯхтан дар кор. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Фархор бародаро. нақша бошад гуфтеса 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 97000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2114. соли барориш 2007. кузуфи хетчбек, мотори 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд соҳибаш. тонировка дорад то моҳи феврала. ҳуҷҷатош то 25 декабра ҳаста. ягон камбудӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародарон. нақша бошад гуфтеса 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 155000 рубл. камтар гуфтаи нақша арзон мекунем. ҳарамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2110. соли барориш 2006. кузуфи седан, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. хадавой, губка, ҳуҷҷат, краска навай. срочно фурӯхта мешавад. сентр замока 4 электропакет дорад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародарон. нақша бошад гуфтесай 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 119000 рубл. харидори аниқ бошад мега савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед бародарон. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст бародарон. Nissan Sefiro. соли барориш 1997. кузуфи седан, ранг бошад сиёҳ, объём мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош то охири сола ҳастай. мотор докубай CPI. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародарон. нақша бошад гуфтесай 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯшии мо аст Daewoo Lacetti. соли барориш 2006. кузуфи седан, ранг бошад серебристӣ, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка механика. ҳолати мошин хубай. мошин як даст гаштагӣ, таксикор кардагӣ нест, задагӣ пусидагӣ мошин надорад. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. то январи 2022 мошин транзит. салон тоза, баллонош 80%, мотор, коробка соз. фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бошад гуфтестай 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 207000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nexika. соли барориш 1996. кузуфи седан, ранг бошад сафед, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 100% кондитсионер дорад, кор мекунад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри хуҷанд бародарон. нақша бошад гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 160000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. гуфтай алишам мешавад ба ягон ВАЗ 2107 аз соли 2004 то 2012 бошад. гуфтай алиш
мекунам. Марҳамат шахсони мошинхар барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран омуда занг занед ва маълумоти бештари худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафта мошини фурӯши мо аст Opel Astra G соли барориш 1999 кузуфи седан авиа мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка механика мошин гуфтаи салонш тоза мотор масалан намехӯрад ходовойш соза 4 электропакет дорад кондитсионер надорад мошин дар ҳолати хуб қарор дорад срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Ёвон бародару нақша бошад гуфтаи сай 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 226 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи муомила дорад марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо бародаро барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони ҳаштум мошини фурӯши мо аст Opel Vectra 3 соли барориш 2003 кузуфи седан авиа мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад гази бензин коробка автомат мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад коробка ходовои 100% срочно фурӯхта мешавад гуфтаи қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Қумсангир бародаро нарша бошад гуфтаи 34 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 220 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед нархи хубай бародаро марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши мо аст Mercedes-Benz V124 соли барориш 1989 кузуфи седан авиа мотор бошад ДВД сӯзишворӣ бошад дизел коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад техасмо дорад то моҳи октябр ҳастай ходовой ҳамаш навай мотори сечказадагии дизелай срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нақша бошад гуфтаи сай 28 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 184 000 рубл харидори аниқ бошад савдо мешавад марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯши Toyota Corolla соли барориш 2001 кузуфи седан ранг бошад сафед мотор 1.3 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ҳуҷҷатош то моҳи сентябр ҳастай срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе нақша бошад гуфтаи сай бародаро 55 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 356 000 рубл харидори аниқ бошад савдо мешавад алиш ҳам мешавад барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо мебурояд занг занед маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. мегзарем ба эълони 11 мошини фурӯши мо аст бародаро Opel Vectra B соли барориш 1998 кузуфи седан ранг бошад сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка механика мошин гуфтаи маладиёжник кадага дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ягон камбудӣ надорад мотор нав кадага краска навай кондитсионер дорад мошин карочи гуфтаи 100% ягон камбудӣ надорад ҳуҷҷатҳои солонаш ҳастай срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бухтар бародаро нақша бошад гуфтаи сай 29 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 187 000 рубл харидори конкрет набошад гуфтаи арзон мешавад марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи универсал ранг бошад сабз мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад бензин коробка механика мошин гуфтаи 1 сола ҳуҷҷат дорад мотор берасход ходовой 100% балоно 50% умуман газзадагӣ нестай бензин холиқаӣ гаштага даридагӣ пусидагӣ надорад срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нақша бошад гуфтаи сай 19500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 126 000 рубл харидори аниқ бошад савдо мешавад савдо дар пеши мошин марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар ва бародари азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки то охира тамошо кардем моро дастгирӣ кардем миннатдорем дӯстон бародаро мо 2 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем дастгириро фаромӯш намекунем то навбарои оянда худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад хайр.